Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардестен, шуморам хуш омаден дӯстони азизи ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани гулмантуҳои бо лаззати зеборо пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Иҷа бошад ду намуд звола гирифтагим. Якташам хе обични орд кати гирифтагиму, якташ боша лаблабу кати гирифтагим. Аввал тестаи лаблабудора шӯридагиюм. Барои мо дар кора 1 дона лаблабу, 1 қошиқча намак дар корай, 50 грамм об дар кораю, 400 грамм орд дар корай. Инам хе 1 дона лаблабуро аввал хушрӯ када пӯст мекунем. Инам хе хушрӯ баъди пӯст каданаш бошад мешӯем шаю айтёрка мегзаронем ша. Баъди айтёрка гузарондани ҳамин лаблабу бошад, элакча кати обша мегирем. Баъди обша гирифтан бошад тестаи ҳамин мантура мешӯрумда. Ҳамиҷада хай тамошо кунед навора апаҷону хоҳарҷонои ман. Вақте ки ман ҳамин гулмантуя тайёр кардам, дар WhatsApp мондагӣ будам. Бисёре духтаракон нависиден, апаҷону хоҳарҷоно нависиден ки чӣ кати ранг кардаге, кадом намуд цвети крастел кати ранг кардаге. Апаҷону хоҳарҷоно, вақте ки мақсад чизи табиӣ, витаминдор ҳастай, мо ягон вақт бояд крастел истифода набарем да. Ай рангое ки мақсад сухои ранга айва истифода бурдан мумкин нестай. Мақсад лаблабу ҳам витамин дора, ҳам организмда нағзай, ҳам хе тесташ хушрӯ мебиёяд ки як бор такрор кунен ҳамин рецепта, ба мата раҳмат мегӯен. Ин эҷа чӣ хеле ки диден, оби лаблабуро ай элакча гузарондум, 1 қошиқча намак андохтагиюму камакак 50 грамм об андозен да. Ҳамин камакак об андозен ки хамираш сахти бад қайши бад нашава. Баъдаш орда андозен. Ин ҳамҷане ки зволаша бинен чӣ хеле хушрӯ маълумай ку аҷои бод мебиёяд да. Вақти зволае тайёр мешавад, дар дасти одам намечаспад. Зволаш хушрӯ омадаги вақти тунук карданам ғам наметиҳад да. Апаҷону хоҳарҷонои ман, не ки вақте ки ҳамин лаблабудор звола мегирен, тухм наандозен да. Зволаи обичнида тухм андозен, инда зволада тухм наандозен ки ҳам маззаш дига меша, ҳам светиша хеле сурхи баланди хушрӯ намебиёяд. пулое ки ҳозир акс нимачон кардам гуфтам шумо дар нишон тиём медонед ягон як ҳафтаина да ҳафтаина пуле коримай ина ҳисоби реклама ина ҳисоби туи маракома чиста пуле кор кардагим аз ширкати Фабелика. аз рӯзе ки ҳамроҳи Фарида Расулова кор мекунам ба худо ҳам худаш инсони хубай, роҳбари беҳтаринай, директори хубай, хеле директора ма дар ширкати Фабелик рости ки якум бор мебинам, ҳам инсони хубай, ҳам зани меҳрубонай, ҳам кордам роҳбари беҳтаринай. аз рӯзе қати Фарида кор мекунам, кор яхе пеш меравад дар ҳамин ширкати Фабелик, маошҳои нағз мегирам. хубии дар командаи Фарида Расулова ба кор омадан медонед дар чи аст? Фарида ҳар 21 рӯз пас 6000 сомонро ба коргарои наваш розыграш мекунад, яъне тақсим мекунад касое ки нав ба кор омадагиянд. беҳад хуб кӯмактон мекунад, дастгирӣ мекунад, чӣ гуна ки маро ва дигар духтароро дастгирӣ кардааст, ҳамаи коргарош ҳам хеле дастгирӣ мекунад. худаш кӯмак мекунад ва дарҳол аз пайи шумо бо 15 нафарро регистратсия мекунад. маҷбур намекунад ки шумо одам ёведу ё ки худатон одам пайдо кунед. худаш аз қафои шумо 15 касро регистратсия мекунад ва дар як каталог шуморо ба ойлик мебарорад. яъне баъди якум каталог шумо ойлик мегиред. одами боваринок, одаме ки қатъиш роҳат аст, ҳаловат аз кор кардан ин Фарида Расулова аст. пушаймон намешавед ҳар касе ки бо тавсияи ман, бо маслиҳати ман ба гурӯҳи Фарида омадагиянд, маро то ҳол раҳмат мегӯянд. ман низ аз ӯ розӣ ҳастам ва хурсандам ки ман дар гурӯҳи Фарида Расулова ҳастам. Иҷада боша ҳам хе зволаи обичние ки ҳар вақт манту мекунем, ҳам хе звола гирифтагиюм. Ба мо дар корай 100 грамм об, 1 дона тухм дар корай, 1 қошиқча намак дар корай, 1 қошуқ роғани алена дар кораю, ба орд дар корай. Ордша ха ба чашмо мефаҳмам ҳам хе то сахтак шудани зволамон. апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеои ман лайк мемонем. барои лайк, подписатсия, комментариётон як ҷаҳон ташаккур. апаҷону хоҳарҷонои ман, худоҷон нигаҳбонтон боша куҷое ки бошед. иҷада боша фарши дури мантуя тайёр кардастам. ба мо лозим аст каду, пиёз, намак, приправа дар корай, зира, роғани алена камтарак дар корай. ҳамин кадуе ки тайёр кардагиюм чӣ қадар бовар кунед ширини ба мазза будаи мантуя аҷоибот ба мазза кардагиай. насиб карда боша навораи оянда кадуҳои ҳавли ма нишон метиҳум. чӣ қадар кадуи калон калон хай шидиам, меҳнат кади хай роҳатшам мебинӣ мегӯянд ку. ҳамин манту, самбуса ҳама вақт гӯшткатӣ тайёр мекунем, не ки каду сезон дора. ба ҳам хотир ман чем гӯшта ман бовар кунед кадуро нағз мебинам. ба ҳам хотир ман дар ҳавлим каду коридагиюм. хай каду кати чанд намуд хӯрокҳоям пухта мешавад. шир каду мекунем, мақсад шира мекунем, умоч мекунем, самбуса, манту. каду чизи нағзай да, ҳам витамин дора.
ҳамин зимистонда чӣ қадар фоиданок организми одамизода. Инам хеле чени дар кории кадуро айтюрка гузарондум. Иҷа бошад дар болои каду пиёз реза карда меандозем. Пиёза майда карда реза мекунем, меандозем. Баъди пиёза реза карда андохтан бошад, 1 қошуқ намак меандозум, 1 қошуқча шакар меандозум. Баъд зира, приправа, мурч, рӯғани алена меандозуму фаршмона хушрӯ якҷоя мекунем, тайёр мешавад. Агар фарши гӯштӣ бошад, камтарак обам меандозум. Ида об андохтагӣ нестум, ба ҳамин хотире ки каду худаш сочняйда, мақсад об мебурора. Ба ҳамин хотир об дар кор нестай. Баъд баъзе вақтода апаҷону хоҳарҷонои ман ҳамин рӯғани аленая камтар меандозуму рӯғани яхии гов истифода мебарам. Ай ҳамун реза карда меандозум, айда карда реза мекунем, меандозем. Аку бисёри вақт кӯдакои ман нағз намебинанд рӯғани яхира, ба ҳамин хотир бисёртар рӯғани алена андохтуму рӯғани яхии гов наандохтумшона. Баъди фарша тайёр кардан инам хе як парада мемонему зувола тунук мекунум. Иҷа боша аввал лаблабудорша, ҳамое ки оби лаблабу дора, ҳамун зуволаи тунук кардагиумда. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дар комментариҳо менависен ки ҳамхе хушрӯ оддӣ карда мефаҳмонӣ ки дарже кӯдакои хонамонам ёд мегиранд, ин қадар хушрӯ мефаҳмонӣ. Апаҷону хоҳарҷонои ман, хай ман кӯшиш мекунам ки чӣ маҳсулот, чӣ пухтупаз, чизе ки ман мақсад шумода нишон метиҳум, ба дили пур истифода баренда. Мақсад он маҳсулотое ки шумо мехарен безеб шава, хай мақсад мадам гапи сахт гап назанен. Ба ҳамун хотир хай хушрӯ карда шумода мефаҳмонам ки ёд гирен. Хай духтаракое ки нав ба шавҳар баромаданиянд, бисёртар ба ҳам духтаро дахл дорада, и гапои ман, и пухтупазои ман. Хай вақте ки шумо пухтупазаки ёд гирифтен, гапшунав намешавед. Ҳунардор одам ягон вақт дар ягон ҷо хор намешавад. Шукронаи худо куҷое ки равум, боло гузарум. Бисёри ҷоҳода боз акас мекунанд ки мани хеле пухтупаз карда биёед, мани хеле карда биёед, чӣ қадар пухтупазои ту нағзай. Духтаромона рӯӣ мекунем, пухтупаза ёд тиҳем гуфта. Раҳмати калон ки ин қадар суханҳои хуб мегӯед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, хештаборои мо, ҳаматонро дӯст медорум. Ҳаматон беҳтаринед. Ман кӯшиш мекунам ки ҳамин чизе ки мақсад ман медонам шумода навор кунам, партом шуморам ёд гирем. Ина иҷа бошад зуволаи тунук карда шудум. Баъди тунук кардан бошад ба 4 қисм тақсим мекунему, баъд бориги дарозрӯя мебуремшона. Баъди буридан бошад ҳамун фарши ки тайёр кардагиём дар байнаш мерезему, ай ду пара дар болои якдигар хоб мекунем хамирҳора. Баъд мепечонем. Баъди печондан бинед духтаро ранги гул тайёр мешавад. Ба ҳамин хотир гулманту мегӯяшада. Ранги гула шакли ҳамин мантура нигоҳ кунед, дар гул чӣ қадар монандай. Не ки духтаро баъди пухтаншам бинен ягон ҷош безеб нашуд, ҳамхе хушрӯ истодагиай. Ҳам зуволаи оби лаблабудормам ҳаминам хушрӯ омадагия, ҳам зуволаи абичиниам нигоҳ кунед, мантуш чӣ хушрӯ омадагия. На каҷалай, на як пара мақсад шуд. Ҳамхе чӣ хеле ки печондум, ҳамхе ҷошта кам таракак дам карду, не ки хушрӯ пухтагам, хай гули хушрӯ омадагиайда. Хай аҳми рецептҳои ман апаҷону хоҳарҷоно чӣ хеле ки мегирен истифода мебарен, мада раҳмат мегӯем. Ҳаминам ҳамхе истифода барем. Ба бисёри хоҳарҷоное ки дар ватсап бисёри бад дуо метиҳеманд, ба учаҷону падарҷону бисёри бад раҳмат мегӯем. Ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Иҷа боша ҳамин пораҳое ки гирд ба гирд мондагӣ буд, ман ягон вақт намепартомда. Ҳаморо ҳамаша мегирам бо якта мекунаму мақсад яктаи дига манту тайёр мекунам. Ина иҷа боша баъди мантуҳоро печондан бошад, якта дар роған тар мекунем шонаю дар листи мантуқазон мемонем шона. Ба сабабе ки ин гулмантуҳо камтар калон мешаванд, ба ҳамин хотир дур моненда, вақте ки мақсад калон кишидан ба якдигаришон начаспанд. Бо байн шонда бошад ҳамин 2 сантиметри дур моненшона мешавада. На наздики баду, на дури бад. Инам хелиста мегирем, дар мантушник мемонем ша. Дар муддати ним соат мепазад. Дуюм зуволашам ҳамхе гирифтум, тунук кардум. Чӣ хеле ки якум зуволаи тунук кардагӣ будум. Аввал камтарак ба даст тунук мекунем, баъд каталка кати тунук мекунему, баъд чӯби тахтаи оғлоқ кати тунук мекунем хушрӯ кардаю, баъд мебурем. Ҳамун фарши тайёр кардагиам мондум. Хай рангиам чӣ хеле ки якум тайёр кардагиём, анам хай тайёр кардум, печондум, гирифтум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, хай навора тамошо кунен. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекунад, подписатсия кунен. Лайкакои худтон намонен. Хай просмотрои видеои манам нағз шава. Хай
медонам, ки хай подписчикои беҳтарин дорум. Ҳама видеома дастгирӣ мекунен. Хай ҳаматона дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Хай бо фаромӯш накунен лайка монен. Ака лайк ба ҳамон хотирае, ки вақте ки шумо лайк мемонен, просмотри видеои ман нағз меша. Мада як мотиватсия меша, ки бо влогои нав баҳри шумо пешкаш кунам да апаҷону хоҳарҷонои ман. Ин аҷа да чӣ хеле ки мебинен, мантӯи ман тайёр шуд. Аввал лаблабудор тайёр шудагӣ, аввал ҳамина мондагӣ будум, тайёр шуд. Ина результатшам бинен апаҷону хоҳарҷоно, чӣ хе баъди пухтан хушрӯ омадагӣ. Ҳарду намудшам ҳам хе хушрӯ тайёр шуд. Иҷа кашидум, кӯдако хӯрдан хай. Ҳамсоя да барои савобуш фақат ман роӣ мекунам, ҳамсоямондам роӣ кардум. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонум. Хайр дӯстони азизи ман, то навори оянда. Худо нигаҳбони мову шумо бошад.